Салом алейкум, бародарои азиз. Нигоҳ кунед, як бародари бениҳоят наздики мо, мутахассиси хубист ҳамин ҳиҷомаву кастаправу массаҷу ҳаминоай. хоб дар Москва ҳастай, дар Москва қарор дорад. Кадом нафароиде ки ҳиҷома гирифтанияи хонаотонда ё ин ки мисол ҷои кортон хонаотонда ҳиҷома гирифтанияи рақамҳои телефонша дар ҳамин ҷа мемонам, занг занена мекара, мерава адресоро просто гапш занен, мерава дар хонатон ҳиҷома, массаҷ, кастаправ ҳамаша мегирад. Чанд намуд массаҷ мегирад. Бо мақсад мутахассисае, мисол сертификат, ҳуҷҷат ҳамаш қоидавияй. Ина рақамош дар рӯи экран занг зане амрӯз. Бисёре аз бародаро мисол ҳуҷҷат надоранд, наметавонанд рафта ҳиҷома гирифта омада. Шумо метавонед занг занеша файродиш кунед хонатон, биёед дар хонатон ҳиҷома гиратона. Мисол массаҷ, чанд намуд массаҷ мегира, бо кастаправ ҳам мекунад. Хулоса мутахассис шудаги дар ҳамин соҳаи худаш. Занг занеша бо дашти информатсияра аз худаш пурсед. Ина ман ҳамҷа суратҳои аве тамошодору беҳад бародари хуб айда. Ина ман чанд сола мешиносам, ай даври дар ҳамун тикток баромад мекардаги мешиносамша. Ина номрош занг занера файродиш куне, биёед дар хонатон ҳиҷома гира. Ҳам арзон ай, ҳам ай ҷои кор намебурад. бисёри бачаҳо документ надоранд, сол наметавонанд су рафта ба ҳавоёдаи дар кор айда.